салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. шумо бисёр мехоҳед ки либосҳои босифат аз Туркия заказ кунед, аммо одамӣ боварӣ намедонед. пас мо ба шумо интернет магазини Шермардон шопро бароятон тавсия медиҳем. либосҳои босифат аз Туркия бо доставкаи зуд ва нархи дастрас. Оптом ва донаакӣ. барои заказ кардан дар номери ватсапи рӯи экран буда нависед. агар аз номи канали мо гӯед, ба шумо 10% скидка мекунанд. доставка ба Тоҷикистон ва тамоми шаҳрҳои Россия. Шермардон шоп шуморо бо либосҳои босифаташ қоил мекунад. чӣ гуное ки ҳамамон медонем, шоми 26 январ дар созмони СА ду варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров ва Беҳрӯз Зуҳуров баромад карданд, ки дар натиҷа варзишгари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров ҳарифи худ Роман Подругинро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода пирӯзиро ба даст овард. инчунин ба размгари тоҷик барои ғолибияти дастсрочна аз ҷониби созмони СА 700 000 рубл бонус дода шуд, ки ин боз як илҳоми калон барои боз ҳам кӯшиш намудан ва такмил намудани истеъдоди варзишии Беҳрӯз Зуҳуров мебошад. мо бошад ба размгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки дар оянда боз ҳам ба қуллаҳои баланд мерасад ва номи Тоҷикистонро, парчами тоҷиконро баланд мебардорад. мутаассифона дар ин созмон размгари дигари тоҷик Аъзам Ғафуров аз ҳарифи бразилигии худ бо тасмими доварон шикаст хӯрд. аз тасмими гирифтаи доварон ҳам Аъзам Ғафуров ва тамоми мухлисон норӯзигии худро баён карданд. бояд Аъзам Ғафуров дар ин ҳолат рӯафтода нашавад, зеро муҳорибаҳои хуб дар пеш ӯро интизор аст ва мо мухлисон пайваста баромадҳои ӯро боз ҳам дар як сатҳи олӣ интизор хоҳем шуд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.